ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама касе аз ҳад сарбаланд хонобод инҷа ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. бародарони азиз, ирӯз рӯзи Саидулайёмаи, рӯзи Саиди ҷумаи, рӯзи Саиди ҷума ба ҳар як шумо муборакбод боша. Парвардигор рӯзи мағфирати гуноҳҳои, рӯзи бахшиши гуноҳҳои худованд парварди гуноҳи ҳамаи мо шуморо ки яфта то чӣ камини нуқсони мо гузаштааст, худованд мағфират мечу карда боша. Парвардигор аҷр савоб ба ҳамаи мо шуморо насиб гардона. бародарони азиз, ирӯз мо як сарғана ҷини чорнапиёсро баҳри шумо навор мекунем. Бғизай дар бғизиш бародарон кафолат дода меша, масъалаи хурдан аҳлиш ҳамаш ҷавобгӯай. ҳамин мол иншоалло ки ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидоранд занг бизананд, харидорӣ кунанд. иншоалло ки касоне ки ба шаҳри Бохтар қариб биёнд, дар хонаи пешӣ бинанд. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст, метавонед ки занг бизанед, харидор кунед, метавонед ки биёед дар хонаи пешӣ бибинед. подписчикони азиз, любой время аст, дар ҳамаи вақт соат телефони дастӣ мо кор мекунад, метавонед ки занг бизанед. подписчикони азиз, мол духтар превер кардагиай бародаре ки ба мо ин мола фурӯхт, рӯзи 1 март бордор кардаги ҳамин мол. 4 моҳагира буд кардаги, 5 моҳагиш диромадаги. ҳақиқат духтар превер кард, узӣ кардем, ҳамин гуфтаги соҳибиш қати тоғри биромад. бародарони азиз, ягон ҷой чиш нест, мо да ҳамин гуфтагимон ҷавоб мегӯем ки ҳамин мол 4 моҳагира буд кардаги, 5 моҳагиш диромадаги. подписчикони азиз, мол холи шведӣ дорам, мол чала шидагиай. бародар ҳамин хеле гуфт ки бо ҳозирам ҳамин мол дар як моли шведӣ бордор кардагиай, моли хонае гуфт, дар биқаи шведӣ бордор кардагиай, биқаи ба қуввати калонда. иншоалло ки насли хуба метиҳад, тӯли хуба метиҳад. ин мол хича моли прастои мол нест. бародарони азиз, ин масъалаи чочпаш ҳозир нишон метиҳем, масъалаи ҳалиша. бародарони азиз, касе ин мола харидорӣ мекунад, иншоалло ки ин мол зарар намекунад, барои ки пулот қатид мерава. хушрӯ аҳамият бите мола на синаша қафо тамошо кунед, чӣ хел синаи сафед, чочпари ғафси хушрӯ дорад. иншоалло ки бо хеле халта синаи хубам дорад. бародарони азиз, мол бғизиш, хурданаш ҳамаш кафолат дода меша. бародарони азиз, иншоалло ки ҳозир масъалаи аҳлиш ҳам мол аҳлиш аҳла, ягон камбудӣ надорад. стойкаи нағз дорад. иншоалло ки беҳтариноша. хушрӯ аҳамият бите харидорӣ кунед. боз ҳам такрорша, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефонро гуфтем гузаштем, 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. фикр ақидотон дар комментария бинависед. бародарони азиз, касоне ки харидоранд занг бизананд, харидорӣ кунанд. бародарони азиз, баъзе бародаро дар комментария менависанд, не ки занг намезананд, ответ наметиҳанд. харидор боше, занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, савдомон туғри шид, туғри мегиранд, нашиди чи. бародарони азиз, ягон ҷой чиз нест. як гуфт гапҳо суҳбат мекунем, суҳбати телефонӣ хубтару беҳтар шавад. иншоалло ки меҳр муҳаббати бародаримонам зоид мешавад. ҳозир масъалаи аҳлиша нишон метиҳем. бародарони азиз, баъд мегзарем ба масъалаи нархи навош. бародарони азиз, ин масъалаи аҳли мола тамошо кунед. иншоалло ки мол ягон камбудӣ надорад. иншоалло ки аҳлак мола ина хушрӯ тамошо кунед. иншоалло ки ғанаҷини якумзой масъалаи аҳлиш аҳлака, ягон камбудӣ дида намешавад. мол беҳад халтасинаки хуб дорад. чочҳои дарози сафеди хушрӯ дорад. ин хушрӯ аҳамияте 4 та чоч клера меброра, ягон камбудӣ дар мол дида намешавад. подписчикони азизу гироми қадр, мегзарем ба масъалаи нархи мол. нархи моли мо бошад 16800 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. бародарони азиз, успед кунед, харидорӣ кунед. иншоалло ки беҳтарин оша. 18 намегем, 16800 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад ба тамоми шаҳру ниҳояи вилояти Хатлон. ина 4 канҷаги мола тамошо кунед. иншоалло ки халтасинаи хубам дорад мол. ина бародарони азиз, қафоро бибинед, синакша чочпари хуб дорад. иншоалло ки қафоша ина чикайса, ина я пеш кашад лоҷон. иншоалло ки халтаи синаи хубам ҳуй карда. яйраби ҷадман халтаи синаи хушрӯ дорад. ин сортҳо бародарони азиз бе ширам намемонанд, баъд насли хубам метиҳанд. бародарони азиз, нақша гуфтем ки 16800 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. успед кунед, занг бизанед, харидорӣ кунед. фикри ақидотон дар комментария бинависед. то наворҳои оянда